салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. Имрӯз шуморо бо яке аз чемпионҳои Тоҷикистон шинос мекунам. Тоҷикистон ва Россия шинос мекунам, ки беҳтарин чемпион имрӯз меҳмони канали мо шудааст. Акай Амонбек Нематуллоевич аз ноҳияи худи Айни аз роҳи дуру дароз омада имрӯз дар канали мо меҳмон шудааст ва мехостем ки якду сухан баҳри солими ҷавонони солим якду сухан гӯяд, чунки бародарам дар 57 сол қадам гузоштааст. То ҳозира дилашам ҷавон аст, худашам ҷавон аст. имрӯз дар шаҳри Екатеринбург мана бинем ҳамчун медалоша бинем бародарро. имрӯз дави олимпӣ буд ва ҷои намоёнро гирифта, аз ин ҷо медалҳои тиллову нуқраву бринҷӣ ҳамроҳ гирифтааст. як чанд медали тиллову нуқра аз ин ҷо баҳри худ кард ва мехостем баҳри ҷавонои навҷавонҳо чӣ гуфтанӣ аст ин бародар ва ин мусобиқаи варзишӣ чӣ гуна гузашт, аз ин бародар аз худи ин кас мепурсем. пеш аз ҳама саломи дуруди худро ба мардуми шарифи Тоҷикистон ва мардуми шарифи Екатеринбург, тоҷикои Екатеринбург мерасонам ва гуфтанӣ ҳастам, ки ман дар таърихи рӯзи 16 июл ба шаҳри Москва рафтам. аз як нафар, ки бо номи Стас буд, ба тренировкаи ман дар ҳамин пули Искандарпур гузаштанд, омад ва дар он ҷо маро сёмка кард, давҳои мана, ва илтимос кард, ки ман дар як дави иштирок кунам Москва, ки сёмка кунам. Ман рафтам рӯзи 28 моҳи июл марафони 42 километра, ки бахшида ба 80-солаги профессор Фейсман буд, иштирок кардам ва дар ин ҷо аз мобайни 180 нафар соҳиби ҷои дувозум шудам ва ин масофаро дар 4 соату 38 дақиқа тай кардам. яъне номи тоҷикои парчами Тоҷикистонро бардоштам. ман 50 сола ҳастам ва дар қариб 20 шаҳру ноҳияҳои яъне регионҳои Россия дар мусобиқаҳои барои кубокҳои Россия, дар мусобиқаҳои байналхалқӣ иштирок кардам ва соҳиби 20 медалу дипломҳо шудам ва дар ин мусобиқаҳо ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва ҷойҳои беҳтаринро ишғол кардам. ва имрӯз бошад ман дар шаҳри Екатеринбург, яъне дар мусобиқаи марафонии байналхалқӣ иштирок кардам ва дар масофаи 10 километр аз мобайни 1529 кас, ки яъне ман 188 одам яъне ба марра расидам ва ин масофаро дар зарфи 47 дақиқа тай кардам, ки имрӯз ана инҷо шояд сообщение омад ва дар ин сообщение маро табрик карданд ва дар ин ҷо гуфта шудааст, мана ин сообщениеша хонед. Поздравляем, Амбеку. Ага. Хонед, конечно. Поздравляем все. Успешной регистрации на международный марафон. Ага. Амонбек, поздравляем. Финиш твой, результат. Твой личный. Результат 47 дақиқа, Ага. давомаш хонед. 45-43 мы радуемся с тобой. Мы гордимся с тобой. Имрӯз ҳамин хел чӣ омад ва ман ҳамин ба ҷавонони тоҷике, ки дар шаҳрҳои мусофирӣ ҳастанд, гуфтанӣ ҳастам, ки бештар ватандор бошанд, яъне парчами Тоҷикистон, парчами ватани азизи моро дар шаҳрҳои яъне берун аз ҳудуди марзи ватан бардоранд, мисли мани 50 сол. Саломат бошед. Шуморо табрик мекунам, боз табрик гуфта ва гуфтаниам, ки ба тамоми мардуми ҷавон, ки мегӯянд, ки агар хоҳӣ солим бошӣ дав, агар хоҳӣ муваффақият ҳамавақт бошад дав, агар хоҳӣ ки бошӣ солим бидав, агар хоҳӣ ки бошӣ зебо бидав, агар хоҳӣ ки бошӣ доно бидав, агар хоҳӣ ки мони ҷавон бидав. ҳамчун ман бале гапи моро пурра кардед. Ташаккури зиёд бародари азиз. хеле шудаст мо дар шаҳрҳои ҳами хориҷ Россия мегардем. ба шумо ҳамчун намояндаи тоҷикои шаҳри Екатеринбург, яъне блогерҳои шаҳри Екатеринбург ва Россия, шуморо аз мукофоти мо аз номи
канали мо шуморо табрик саломат мекунем. бошед, саломат бошед. Гарчанде мо тоҷик бошем дар шаҳре Екатеринбург, фаромӯш накардем ки Офарин. боз Ин парчами Тоҷикистон. албатта боз шуморо бо беҳтарин мукофоте ки Офарин, ин парчами Тоҷикистон аст. Офарин. марҳамат. саломат бошед. Туҳфа аз номи Саломат. мардуми ғарибе ки дар шаҳрҳои ғарибӣ, шаҳрҳои Россия ва дигар шаҳрҳо ҳастанд. Табрик мекунем. Саломат бошед, саломат бигзор бошед. ҳамавақт шумо ҳам хеле ҷавон ҳастем, ҷавон монед ва ҳамавақт шумо ҳамчун идеал барои мардуми тоҷик, барои мардуми ғариб бошед ки дар ғарибӣ шумо аллакай чемпиони Россия шудагед. албатта инҷо як чи ба хотир мебарам ки дар бораи ман мақолаи бисёре нависам ва дар он ҷо як мақола бо номе биромад муҳоҷири шӯҳратёр. Яъне онҷо нависанд ки дар ҳақиқат ман ҳам муҳоҷир будам, муҳоҷири меҳнатӣ будам ва дар ҳамин муҳоҷири меҳнатӣ бисёр чизҳое ба ватан бурдам. Ҳам мактабҳои дави пойгаҳӣ бо номи Iran, ман давам Rhyme Time вақти тай шуда самоопределение Урал то ҳамин мактабҳои давише гузаштам. 16-17 сол аст ки ман дар ҳамин яъне давҳои давлати Рус дар Тоҷикистон дар Қазоқистон иштирок мекунам ва ҳамчун мутахассис яъне ман чиз таҷрибаи бисёре омӯхтам, таҷрибаи Европа омӯхтам ва оянда мехоҳам ки Тоҷикистон шароити бисёр хуб дорад, мусоидат мекунад, шогирдони беҳтарин тарбия кунам ва парчами Тоҷикистонро мисли худам дар тамоми ҷо бардорам. Саломат бошед. Хеле хурсандем ки имрӯз мо бо шумо вохӯрдем ва гуфтанем ба тамоми мардум ки дар ғарибӣ шумо ҳам метавонед ҳам машқ кунед, ҳам кор кунед, мисли ҳамин бародар ки дар ғарибӣ ҳам кор кардааст, ҳам машқ кардааст, ҳам ба мусобиқаҳо иштирок кардааст. Ба Тоҷикистон бисёр медалҳои ҷойҳои намуна бурдааст. Ташаккури зиёд бародарон, раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. Ин видеоро албатта поделиться кунем то ки дигар ҷавонҳо бинанд аз ин бародар камам бошад як чи баҳравар шаванд. Саломат бошед. Мадарамои хуб шуд.